салом дӯстон, имрӯз мо мисли ҳамеша дар бораи хабарҳои ҷолиби футбол гап мезанем. Хабарҳое ки ҳар касе дӯстдорони футбол бояд донад. Хабарҳое ки имрӯз ҳама дар бораи онҳо гап мезананд ва мо ҳам бояд бифаҳмем ки чӣ воқеан мегузарад. Ман ба шумо мегӯям ки чӣ шуд, чӣ маъне дорад ва фикри шахсии худро ҳам мегӯям. Хулоса ҳамааш содда ва рост мисли ҳамеша. Ва дӯстон, фаромӯш накунед, ҳама чизҳои ҷолибтарин дар телеграм канали ман ҳаст. онҷо метавонед на танҳо фикрҳои нав ва ахборро бинед, балки бозиҳои калонро низ тамошо кунед дар сифати хуб ҳамроҳи ман ва дигар мухлисон муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар описание ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. ҳамин тавр обуна шавед, то ҳамеша дар хабар бошед ва футболро бо кайф тамошо кунед. Реал Мадрид баъди пирӯзӣ дар Эл Класико аз Барселона 5 имтиёз пеш гузашт, вале ин ғалаба каме соядор шуд ва сабабаш Винисиус Жуниор. Пас аз бозӣ ҳама дар бораи ғалаба гап намезаданд, балки дар бораи он ки чӣ тавр Винисиус ба ивазшавӣ вокуниш нишон дод. ӯ асабонӣ шуд вақте ки Хаби Алонсо ӯро дар дақиқаи 72 иваз кард. Винисиус чанд маротиба бо ҳайрат гуфт ман ва рост ба раздевалка рафт. Баъд баргашт, вале то охир ором нашуд. Дар Испания мегӯянд ки миёни ӯ ва Алонсо чанд ҳафта боз нофаҳмӣ аст. ҳатто аз тобистон вақте ки дар чемпионати ҷаҳонии клубҳо Алонсо ӯро дар бозӣ бо ПСЖ дар захира гузошт. аз ҳамон вақт муносибат хунук шудааст. дар ин мавсим низ Винисиус танҳо дар 3 аз 10 бозии Реал аз аввал дар майдон буд ва ҳатто вақте ки хуб бозӣ мекард, Алонсо зуд ӯро иваз мекард. дар Класико ҳам ҳамин шуд. ҳарчанд Винисиус хуб бозӣ кард ва дар голи Беллингем иштирок кард, вале Алонсо ӯро иваз кард ва ҳамин лаҳза ӯро тарк конд. баъди бозӣ ҳатто баҳс шуд ки полис ҳам дахолат кард ва бисёриҳо гуфтанд рафтори ӯ боз саволҳои зиёд ба миён овард. оё Винисиус омодаи роҳбарӣ аст ё ҳоло ҳам бо эҳсосот бозӣ мекунад? Пас аз бозӣ як собиқ бозингари тими миллии Фаронса Кристоф Дюгари сахт ӯро танқид кард. ӯ гуфт ки Винисиус бисёр шикоят мекунад ба доварон, ба рақибон, ба ҳама ва гуфт ки агар ту капитан ё ситора бошӣ, бояд ором бошӣ, намуна бошӣ. ба гуфтаи Дюгари Винисиус баъзан мисли бозингари ҷавон рафтор мекунад, на мисли касе ки мехоҳад туби тиллоиро гирад. ӯ гуфт ки чунин рафтор нисбати Алонсо беэҳтиромист ва бояд иваз шавад. Дюгари боз илова кард ки агар мураббӣ туро ба ҳайати асосӣ намегузорад, шояд сабаб дар ту бошад ва гуфт ки Винисиус ҳоло мисли пеш нест, бозиаш хуб аст, вале на мисли пештара фарқ мекард. ӯ гуфт агар ҳамин гуна идома диҳад, Реал метавонад ҳатто аз ӯ ҷудо шавад, чун клуб бояд оромии дохилӣ дошта бошад. ҳоло бошад муносибати байни Алонсо ва Винисиус ба яке аз мавзӯи асосии мавсим табдил ёфтааст. Винисиус аз он норозӣ аст ки ӯро зуд иваз мекунанд ва баъзан ӯро дар фланги рост мегузоранд, на дар тарафи дӯстдоштааш чап. дар дохили даста низ фикрҳо ду намуданд. баъзе бозингарон мегӯянд ки Алонсо ба Винисиус озодӣ намедиҳад, вале дигарон баръакс мегӯянд ки рафтори ӯ ба оромии даста халал мерасонад. роҳбарият дар сар бо Флорентино Перес вазъиятро бо диққат назорат мекунад. шартномаи ӯ то соли 2027 аст, вале гуфтушуниди дарозкунии он гӯё дар ҷой мондааст. пас аз ин моҷаро фишор ҳам ба Алонсо ва ҳам ба Винисиус зиёд шуд. Алонсо гуфт ки намехоҳад диққатро аз чизҳои муҳим дур кунад, вале маълум аст ки ин баҳс ба муҳити даста таъсир дорад. агар онҳо бо ҳам мувофиқ нашаванд, Реал маҷбур мешавад ки чораҳои ҷиддӣ андешад. ҳоло бошад Реал Мадрид ба бозии навбатӣ бо Валенсия омода мешавад, аммо ҳама ба як чиз нигоҳ мекунанд: чӣ гуна Алонсо ин вазъро ҳал мекунад ва оё Винисиус фаҳмид ки гап на дар эҳсосот, балки дар бозии ӯст. барои Винисиус ин як санҷиши ҷиддист. вақти он расидааст ки ӯ на бо сухан, балки бо бозии худ ҷавоб диҳад. ҳама медонад ки истеъдод дорад, аммо акнун фақат интизом, оромӣ ва кори ҷиддӣ метавонад ӯро ба сатҳи пешина баргардонад. ва ҳоло савол ба шумо дӯстдорони футбол: шумо чӣ фикр доред? Винисиус ҳақ аст ки асабонӣ шуд ё Алонсо дуруст кард ки ӯро иваз кард? нависед дар комментария. ман мехоҳам бинам ки шумо чӣ гуна ин вазъиятро мебинед. дӯстон, имрӯз якчанд бозиҳои ҷолиб дар чанд чемпионатҳо мегузарад ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промои махсуси мо AMG0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. хабари ҷолиб аз Англия. Челси гӯё мехоҳад Марк Андре Тер Штегенро ба иҷора бигирад, то рақобат дар дарвозаро зиёд кунад. бале, ҳамон Тер Штеген аз Барселона ки то ҳол дар ин мавсим ҳатто як бозиам накардааст. баъди ҷарроҳии пушташ дар тобистон ӯ дигар ба майдон барнагашт ва маълум аст ки муносибаташ бо клуб низ
хуб нест. гуфта мешавад ки ӯ ҳатто иҷозат надод то барселона маълумоти тиббии ӯро ба ла лига пешниҳод кунад, яъне байни тарафҳо сардӣ пайдо шудааст. ҳоло тасаввур кунед Тер Штеген дар Челси дастае ки моҳҳо боз аз мушкилоти дарозабон азият мекашад. Роберт Санчес то ҳол рақами аввал аст, вале росташ хатогиҳояш зиёд шуданд ва ин дигар танҳо як ҳолати тасодуфӣ нест, ин мушкилоти доимист. Ба гуфтаи Sky Sport, Челси ҳоло ҷиддӣ дар фикри овардани як дарозабони бо таҷриба аст то рақобат барои Санчес пайдо шавад. Дар рӯи хат номи Тер Штеген аст, вале як номзади дигарам ҳаст, Майк Менян аз Милан. Мегӯянд ки дар клуб фикр мекунанд агар як ҷо Менян ва Санчес бошанд, ин беҳтар мешавад аз он чизе ки ҳоло ҳаст. Челси аз пешам аз Менян хушаш меомад, ҳатто мехост пеш аз чемпионати ҷаҳонии клубҳо ӯро бихарад, вале Милан нархи баланд гузошт ва муомила бекор шуд. ҳоло бошад Энцо Мареска ҳардуи дарозабон Санчес ва Йоргенсенро истифода мебарад, вале боз ҳам асосӣ Санчес мемонад. ӯро аз Брайтон соли 2023 бо 23 миллион евро гирифтан ва шартномааш то соли 2030 аст. аммо мушкилӣ дар он аст ки боварӣ ба ӯ кам мешавад. ҳам мухлисон эҳсос мекунанд, ҳам худи мураббӣ. Санчес метавонад як бозӣ хуб гузаронад, вале дар навбати он боз хато мекунад, ё дар баромад, ё дар бозӣ бо по, ё дар ҳолати оддӣ. Мареска борҳо гуфтааст ки дарозабон бояд ором ва устувор бошад, новобаста аз фишор. ӯ мегӯяд Санчес меҳнат мекунад, беҳтар шудааст, вале то ҳол аз он сатҳе ки ӯ мехоҳад дур аст. аз ҳамин сабаб Челси ба Тер Штеген нигоҳ мекунад. ӯ таҷриба дорад, ором аст, роҳбар аст ва хуб медонад ки чӣ гуна зери фишор бозӣ кунад. ва шояд айнан ҳамин чиз ба Челси ҳоло намерасад, як шахсе ки ба муҳофизон боварӣ диҳад. аммо саволи ҷолиб ин аст, худи Тер Штеген розӣ мешавад ки Барселонаро тарк кунад, ҳатто барои иҷора? пас аз ин қадар сол бо капитан буданаш якбора ба Англия рафтан ками хайри чашм доштааст. агар Челси воқеан ин корро кунад, ин як қарори ҷиддӣ мешавад ва мумкин аст ки ин иҷора воқеан вазъияти даставиро дигар кунад. зеро ҳоло Челси ба дарозабоне ниёз дорад ки ба тамоми даста боварӣ диҳад ва маҳз чунин чизро Тер Штеген метавонад ба онҳо биёрад. шумо чӣ фикр доред, дӯстдорони футбол? оё Челси дуруст мекунад ки мехоҳад Тер Штегенро ба иҷора гирад ё беҳтараш ба Санчес бовар кунад ва ба ӯ вақт диҳад? андешаҳои худро дар комментария нависед. дӯстон, гӯш кунед, мо аллакай дар бораи Винисиус гап задем, дуруст? ман дар боло гуфтам ки ӯ бо Хаби Алонсо чанд моҳ аст ки мушкилӣ дорад ва ҳоло як номи нав пайдо шудааст, Кенан Йилдиз. ҷавон турк дар Ювентус бозӣ мекунад ва хабарҳо мегӯянд ки Хаби Алонсо мехоҳад ӯро ба Реал Мадрид биёрад. гап ҷиддӣ аст, роҳбарияти Реал тайёр аст 100 миллион евро барои ӯ диҳад, яъне Алонсо ӯро ҳамчун ивазкунандаи Винисиус мебинад. аммо агар Винисиус равад, бо Родриго чӣ мешавад? бо ӯ ҳам Алонсо муносибати хуб надорад. вақтҳои охир Родриго бештар дар скамейка менишинад ва ростӣ эҳсос мешавад ки ӯ норозист. ӯро не аз сабаби бад бозидан, балки барои он ки ба услуби тренер намеғунҷад берун гузоштанд ва ин нишон медиҳад ки дар Реал вингерҳо як ба як мавқеҳояшонро аз даст медиҳанд. агар ба тарафи клуб нигарем, Реал ва худаш Флорентино Перес бозингарони пурмушкилро дӯст намедорад. Винисиус албатта футболбози беҳтарин аст, вале бисёр вақт вазъиятҳои нохуш меорад дар дохили даста ва берун аз он. ӯ инро намегӯяд, вале бо рафтораш нишон медиҳад. ҳоло бошад дар ин замина Кенан Йилдиз пайдо мешавад, ҷоне ки ба Реал хуб мувофиқ аст. ӯ ҷавон аст, техника бо интизом хуб пас медиҳад ва хуб зарба мезанад. дар синни 20 солагӣ аллакай дар Ювентус яке аз бозингарони муҳим аст. боз як чиз, дар Реал аллакай Арда Гулер ҳаст, ӯ ҳам турк аст. ӯ метавонад ба Йилдиз кӯмак кунад то зуд мутобиқ шавад ва худро дар Испания ба роҳат ҳис кунад. туркҳо одатан дар Ла Лига хуб бозӣ мекунанд. ёд кунед Арда Туран, ӯ худро дар Испания хуб нишон дода буд. ман фикр мекунам Йилдизам метавонад ҳамин гуна шавад. аммо як чизро фаромӯш накунед дӯстон, дар Ювентус дирӯз тренер Игор Тудорро барканор карданд. ҳоло маълум нест ки кӣ меояд. агар тренери бо ном биёяд мисли Зидан ё Хави, шояд Йилдизро раҳо накунад, чунки чунин бозингарон ба ҳар як мураббӣ лозиманд. ҳамин тавр ҳоло ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки сармураббии нав кӣ мешавад ва Реал то куҷо ҷиддӣ мехоҳад ӯро бигирад. вале агар ин гузариш воқеан шавад, ин яке аз ҷолибтарин трансферҳои тобистони оянда хоҳад буд. ман росташро мегӯям, аз рӯи услуб, характер ва тарзи бозӣ Кенан Йилдиз на танҳо барои Реал Мадрид интихоб
ҳисоби хуб аст, балки ба томи топ дастаҳои Аврупо. Ва прогнози ман ҳамин аст дӯстон, агар Винисиус равад, Йилдиз метавонад беҳтарин ивазкунандаи ӯ шавад, вале танҳо дар он сурат ки Хаби Алонсо тавонад фазои хубро дар либосхона нигоҳ дорад, зеро ҳоло дар Реал на танҳо бозингарон иваз мешаванд, тамоми давра иваз шуда истодааст. Ба ҳамин тамом боидаам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.